дар мусобиқаи варзишии навбатии куштини тарзи озод асосан наврасони солҳои таваллудашон 2003-2007 ҳуқуқи иштирок карданро пайдо намуданд. беш аз 80 нафар варзишгару ҳаводорони куштини тарзи озод аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Твер ва дигар гӯшаву канори шаҳри Москва дар макони баргузории мусобиқа ки ноҳияи Рамишки муайян шуда буд ҷамъ омаданд. дар қисмати кушодашавии чорабинӣ ташкилкунандагон ба сухан баромада ба иштирокчиёни хурсол барори комёбӣ таманно карданд. нияти гузаронидани амин мусобиқа замоне ки сафири фавқулода Эмомуддин Саторов ба вилояти Твер омаданд ва аз ин ноҳияи Рамишки гузар карданд, аз аҳволи мардум хабар гирифтанд. ҳазор раҳмат аз номи ҳамаи мардуми амин ноҳия мегем. сафи гӯштигирон ҷавононе ки дар ин маҳрака иштирок мекунанд зиёд шудааст. ин як рӯзсурхӣ барои миллати тоҷик вобаста тоҷикистониён аст ва дар охир гуфтаниям ки тоҷикистони азиз монанди ту ҳеҷ ҷой нест. тоҷикистони азиз монанди ту ҳеҷ ҷой нест. баста оламро бигаштам ҳолате дар пой нест. неъмати олам чашидам ранг ба ранг олиҷаноб. сад агар хушмазза бошад беҳтар аз ширчой нест. бояд қайд кард ки сабқат бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш ва таблиғи тарзи ҳаёти солим бо дастгирии намояндаи ҷамъияти тоҷикони муқими вилояти Твер дар ноҳияи Рамишки Орзу Даҳбошиев ва саҳми беандозаи мураббии ҷавони тоҷик Ҷоғараков Умед тӯли 4 сол аст ки ба роҳ монда мешавад ва ҳамасола шумораи иштирокчиёни зиёд гашта истоданд. гузарондани мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди куштини озод байни наврасон ки бо мақсади дарёфти ҷоми ҷамъиятҳои тоҷикони муқими вилояти Твер ва федератсияи зудои вилоят ташкил мегардад, имконият медиҳад ки насли наврас дар баробари машқу тамрини пайваста дӯстии рафоқатро миёни ҳамсолонашон мустаҳкам созанд. Наше общество таджиков активные участники всех районных мероприятий. Они у нас и участники наших фестивалей, дней района, праздников, посвященных Дню народного единства. Мне даже очень хотелось бы, чтобы такие дружные, сплоченные отношения, которые возникли между нами, были практически во всех муниципальных образованиях нашей Тверской области. пас аз қуввоозмоиҳои зиёди иштирокчиён мураббиёни варзиш натиҷагирӣ карда ғолибонро муайян намуданд. дар вазни 30 килограмм Шокарим Чилаев ҷои аввал ва Даҳбошиев Муҳаммад дар вазни 27 килограмм ҷои дуюмро сазовор шуданд. ҷои сеюм бошад Насиби Додов Салмон гардид. ба ғолибони мусобиқа ҷоми ҷамъияти тоҷикони муқими вилояти Твер ва федератсияи зудои вилоят ва ҳамзамон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. аз миёни варзишгар духтарон низ беҳтаринҳо муайян шуда қадрдонӣ гардиданд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, вилояти Твер, ҷаҳонамо.